Ассалому алайкум бародари азиз, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо мешавад болои Сарбанд. Болои Сарбанд сар карда то қариби Душанбера раҳҳоро ҳар ҷо ҳар ҷура сёмка кардаган. Замин, ҳаво ҳамаша сёмка кардагем. Иншоалло мебинем, мост Қизилқалъара мебинем, ҳамаша мебинем. Раҳҳо аз Душанбе то Қизилқалъара қариб 100% шидагия. Дига ҳама қоидаиш десай бародаро, ина видеоро то охир тамошо кунед. ҳамун лайк ҳаётон набурор ки ҳам видео лайк бигирава паҳн шава. Ҳама тамошо кунам ира. Зинда бошед, саломат бошед. Тамошои хуш ба шумо.